ҳамватанони азизу гиромӣ, марҳамат намоед ба барномаи Чашмаи умед. Ман бисёр ҳамаи комментариятҳои шумо хонда фуромадам, дидам бисёр фикру хаёлои шумо, бисёр фикру хаёлои хуб ҳаст. Дар дарси оянда ман уже сар мекунам дар бораи ҳар як бизнес гап заданам. Дар бораи ҳар як бизнес мефаҳмонам рӯйхате ки чандин бизнесое ки ман мехоҳам ки ба шумо омӯзонам, ҳамона мегӯм. Аз болои талаботи шумо ман бисёр дидам ки шумо дар талаботи бисёр шумо дар бораи чи аст? Дар бораи чӣ тавр бизнесе ферма кардан, чӣ тавр боғбонӣ кардан, чӣ тавр магазин кушодан, бо кадом коро, аз чӣ бояд коро оғоз кард ва дигар направлениҳое ки шумо нависидаги ҳастед. Ман таки 30 направление худам интихоб кардаги ҳастам ва 30 направление дар дафъаи оянда ман ҳар якташба нишон дода рафтан мегирам. ҳар якташба ки ҳамон направлениҳое ки шумо ба ҳам наздиктар аст, ҳам ҳамона шумо кардан метавонед, ҳам барои шумо осонтар аст карданаш. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман ҳозир дар хонаи дониш ҳастам. хонаи дониш. Рӯзе ки ин хонаи дониш кушода шудаги аст дар душанбе, ҳар рӯз таки аз 20 то 50 одам то 100 одам медарад, мебурад, мехонад, хонда истодааст, рафта истодааст. Ин нишонаи оне дорад ки мардуми мо ба китобхона сар кард. Нишонаи оне дорад ки фаҳмиши ин чи ба мардуми мо пайдо шуд. Яке чизи асосие ки буд, анамин чи буд. Анакун ҳамватанони азизу гиромӣ, корпоративнаи культури мо, ин культурае ки мисол миссияи компанияи мо, корпоративнаи культурае ки мо дорем дар инҷа, ман нигоҳ кунем, ман ин миссияш инҷа менавистагӣ да, нигоҳ кунем. Ба забони тоҷикишам ҳаст, ба забони русия ҳаст. Ба забони тоҷикӣ ба ҷорӣ намудани фарҳанги китобхонӣ шароити муҳайё созем ки истеъдодҳо бо равиши осон маҳорати касбӣ пайдо кунанд ва мо таъсири нек ба рӯзгори мардум гузорем. Русиш ба нигоҳ кунед. Мы создаем возможность реализовать свои таланты доступным путем. Доступным путем стать профессионалом, внедряя культуру чтения книг и повлиять на судьбу народа. Мақсади асосии мо ки культураи китобхонӣ зиёд шавад. Вақте ки ҳамин як культураи фаҳмиши китобхонӣ зиёд шуд, мо бовари комил дорем ки халқи мо аста дигаргунӣ пайдо мекунад дар ҳаёти худаш. 4 чизи асосие ки ҳаст, мехостам ки шумо ина нағз қабул кунедон. Якумин чизи асосие ки бояд ки шумо фаҳмеду қабул кунед ин чи ай? Корпоративни культураи мо. Ин чи гуфтагар? Ин правилаи қонуни дарони ҳамин корхонаи мо. Чорчиба мо ягон вақт ҳамроҳ нестем. Барои ҳамон дар бораи ҳамин чорчи дар ин хонаи дониш шумо ягон вақт суханронӣ накунед. Якум, мо ягон вақт сиёсат ба дохил нестем. Мо ягон вақт политика ба ҳамроҳ нестем. Мо ҳаваси политик шуданам надорем, политика ба корам надорем. Саволое ки дар бораи политика ҳаст, на комментарий бинависед, на дар хонаи дониш, на дар ягон корхонаи ман обсуждат кунед. Ин беҳад заруре. Чунки ки ман политика ба намехоҳам хуш шавам, ягон вақт ман профессионал нестам политика ба, намехоҳам ки политика қати ягон сару кор дошта бошам. Мисол ба сиёсат қати. Кори ман дигар. Барои ҳама қадар ин якум. Дуюм, соҳаи религия ба соҳаи дин, соҳаи религия, мо ҳаме, ман мусулмон, намозхон, қуръонхонам, мо неки ҳамаи динҳоя ман ҳурмат мекунам. Ҳамаи ҳар як инсон дини ҳархела дорад. Пеши мо мебиёд мардуми дигар динҳоям, мо ҳамаша ҳурмат мекунем. Барои ҳама қадар дар бораи дин ҳам дар корхонаи ман на суҳбат кунед, на саволҳо тиед, на чӣ гум на ташвиқот баред. Ин беҳад зарур аст. Мо ин кора намекунем. Ҳаст барои дина пеш бурдан, масҷидҳо ҳаст, мадрасаҳо ҳаст, домуллоҳои бақувват ҳаст, профессионалҳои авваё пурсед ва ё ба шумо ҷавоби бо дурусттар мегӯн. Ман мехонам барои худам, ман мехоҳам ки мусулмони ҳақиқӣ бошам. Аввал худамро тарбия кардам дар кор. Барои ҳамин беҳад зарур аст. Гумон мекунам ки ҳар як шахси мо бояд ки дар як дасташ Қуръон бошад, дар як дасти дигараш илми профессионални ин дунёе бошад, виҷдони тоза дошта бошад, худ кор нағз мешавад. Сеюмин чизе ки дар хонаи дониш, дар корхонаи мо бояд ки шумо ягон вақт суханронӣ накунеду ташвиқот набаред, ин чи ай? Ин этнические вопросы, национальные вопросы. То есть ин миллатчигӣ, маҳалчигӣ, ман ин чизо. Мо хизматгори ҳамин миллатҳо ҳастем. Мо хизматгори ҳамин мардум ҳастем. Мо ба сарфи назар инҷа ба ки мебиёяд мехонад, сарфи назар мо хизмат мекунем. Барои ҳамон китобҳои мо ҳар хел забонҳо қатъи ҳастанд. Чорум ин ки мо ягон вақт ягон бизнес, ягон хел компания ё ки ягон хел шахсията рекламировать карда ё ки ташвиқот бурда ё ки чӣ гум
пешниҳод карда ин хеле коро намекунем. Барои он вақте ки шумо дар ин корхонаи дониш мебиёед, реклама заниматься накунед он. Инҷи ба омада мисол мумкин баъзе шумо ситвои маркетинг доред бизнесатон, инҷи ба омада дигарро ба визитка додан ё ки як чӣ кардан, ин кори хубе нест. Беҳад зарур ташвиқот бурдан ё ки ягон хеле дигар корҳои сиёсӣ ба дахл задан, ин кор нест. Барои ҳамин хонаи дониш сохта шудагӣ ва вообще худи само маъни хонаи дониш ба ҳамин мақсаде ки мардум илм гиранд. Барои чӣ мо на сиёсат ба на дин ба як чизо ба хуш нестем? Чунки мо мехоҳем ки мо илма ба пеш барем. Мо мехоҳем ки илм тием. Илм ягона чизест ки мардуми дунёя якдигар қати якҷоя мекунад. Миллат ҷудо мекунад шумо. Дигар чизҳо ҷудо мекунад. Илм ягона чизест ки мо якҷоя тарбия мекунад. Аз чӣ сар карданатон дар кор барое ки ин хонаи дониш барои шумо як моҳияти калон тиҳад. Ман ҳозир дар инҷа гуфта мегузарам, алгоритмаша гуфта мегузарам. Шумо агар ки дар дигар шаҳрҳо бошед, ҳамон шаҳрҳо берун аз Тоҷикистон бошед, дар ҳамон шаҳрҳо китобхонаҳо бисёр аст, китобҳои магазин бисёр аст. Ҳамин аз рӯи формули ман гуфтаги кор кунед, хеле хуб мешавад. Додару хоҳаротон ки дар Тоҷикистон ҳастанд, роҳе кунед ки омада ҳамин аз рӯи ҳамин гуфтаги ман хонаи дониш ба омӯзанд, баҳра баранд, фоида кунанд. Якумин бояд ки шумо чӣ кор кунед? Агар ки шумо диққат кардагӣ бошед, дар ҳамин 15 дарсе ки ман гузоштам, ман ин 16 дарс аст, дар ҳамин 16 дарс ин ровна 4 моҳ мешавад. Дар ҳамин 4 моҳ ҳар ҳафта кор кардем. Фикронаи бисёри шумо дигартар шудааст. Ман аввал барои фикрона кор кардагӣ. То есть аввал кори кардагим барои дигаргун кардани мишлении шумо. Мишление это фикронаи шумо. Барои чӣ? Вақте ки фикронаи шумо дигар шуд, шумо уже возможностҳои дидан метавонед, имкониятҳои дидан метавонед. Ба ҳамон имкониятҳои дидагитона истифода кардан метавонед. Ба ҳамон ҳунаратона истифода кардан метавонед. Илматона истифода кардан метавонед. Барои ҳамон ҳаст одамоне ки илм дорад, неки ҳамин илмаша истифода кардан наметавонад. Дуруст? Ҳаст одамоне ки имконият дорад, неки ҳамон имконият дидан наметавонад. Чунки инсон чашмаш қати не, майнаи сараш қати мебинад. инсон гӯшаш қати не, майнаи сараш қати мешунавад. Ба ҳамин қадар. Барои ҳамин қадар ману шумо бояд ки ин чиза нағз дарк кунем. Аз чӣ сар карданатон дар кор? Бар ман мехоҳам ки бо камтар дига чуқуртар фундаменти мишленияи шумо бақувват шавад, пойгаш сахт бақувват бошад. Баъд бизнеса кардан беҳад осон аст, бародарои азиз. Беҳад осон аст. Шахсията тарбия кардан, шахсията дигар кардан ҳама кори мушкил. Бизнес кардан баъд осон мешавад. То фаҳмишу шахсият набошад, бизнеса кардан қиин. Барои чӣ ҳамкорӣ, партнёрӣ ба мардуми мо азоб кашида истодааст? Чунки мехоҳад ки тез пулдор шад, шахсияташ тури нагирифтодааст ҳамкорӣ ба. Ҳамон уровни барои ҳамкорӣ кардан ба фаҳмишаш тайёр не. Барои ҳамин қадар. Барои ҳамкорӣ кардан ду касе кас бизнес сохтан мушкилтар аст, чем як худатон кардан. Не ки психологически мушкилтар аст, рӯҳонян, не ки выгодна. Шумо бурд мекунед, агар ҳамкория ёд гиред. Беҳад бурд мекунед. Барои чи психологически вай мушкилтар аст аз ҷиҳати рӯҳонӣ, сухани дигара гӯш кардан дар кор. Баъзе вақт уступид кардан дар кор якдигар ба. Баъзе вақт минини шумо ин хел аст, не ки минини шумо мумкин ки ҳама фоидавор минин набошад. Шумо бина қабул кунед, фикри шумо хато бошад ва фикри хато қабул карданатон дар кор. Одам ҳама чиза намедонад ку мо инсон ҳастем. Бояд ки фикри якдигара қабул кунем. Агар бинем ки фикри дигар кас барои беҳбудии бизнесу, барои пешравии кор хубтар аст, вай қабул кардан тавонистан дар кор. Дарун ба қувват буданаш дар кор. Агар шумо гӯед ки не фақат фикри худам, он момент ба шумо он муҳлат ба пеш намеравед. Барои ҳама қадар ҳамватанои азиз, анакун аз чӣ сар карданатон дар корай? Аз чӣ сар карданатон дар корай? Барои хонаи дониша чӣ хел эффективна, то есть самаранок истифода кардан ё ки ҳамин китобхона. Аввал хонед китобҳое ки ба шумо ёд метиҳад чӣ хел мақсад гузоштана, как ставить цели, как быть уверенным в себе. То есть именно по психологии хонед аввал. Камаш ба 5 китоб хонед. Камаш ба 5 китоб хонед именно дар соҳаи психология, дар соҳаи мисол постановка цели, мана ҳамин хел направление подсознание может всё, мана ин хеле китоб буд эффективним, мана ин хел направление ба аввал китоб хондан дар кора. Чӣ хел вақта правильно истифода кардан, чӣ хел вақта правильно управлят кардан, мана аввал дар бораи ҳамин китобо хонед. ин беҳад зарур. Вақте ки шумо дар бораи ин китобо хондед, шумо фаҳмишатон дигар мешад, ана фикронатон дигар мешад, аста-аста мишлениятон дигар шудан мегирад.
اینجا یک چند تا کتابی که من خودم رکلام میکنم تو است рекомендовать میکنم این چی став цели Исаак Пантасевич обязательно خوندنتون در کن подсознание может все Джон Кехи اینا خوندنتون در کن думай богатей Наполеон Хилл کتابای Брайан Трейси достижение максимум سشت лягушку من این کتابا یافته خوندنتون در کار من самый богатый человек Вавилона бехад обязательно که شما باید خونید این کتابا خوندنتون ضروره خوندنتون در کار این کتابا وقتی که این کتابا خوندید больше добра, больше прибыли, влияй, Исаак Пантасевич. Як чанта хами китопо, им багарас китопой ман. Китопой мисол дигар во. Ина хундан то обязательно зарурен китопа. Вақте ки шумо ин китопа хундед, шумо фаҳмишатун дига шуда мегарад. Богатый папа, бедный папа, Роберт Касаки. Як чанта китопой хуб дорад Роберт Касаки. Манен достижение максимум. Брайан Трейси обязательно хундантун дар курами. Достижение максимум вай фикроне шумо тамоман дигар ақли шумо, фаҳмиши шумо тамоман дигар мекунад. Ин беҳад шумо ба ёрдами хубаш мерасад. Ана закони победителя Бодо Шефер. Ин беҳад мошни китоб барои шумо ёрдамаш хеле хуб мерасад. ин як қисми ко вақте ки айно як қалан 5 та 10 та китоб да ҳамин бора хундантун дар кор ҳамин направление ба баъд аз ин чико кардантун дар кор агар ки шумо мехоҳед ки бизнесмени хуб бошед анакун таги 20 та китоб ҳамин китоби историяи компанияҳо хондантун дар кор 20 та мана мисол историяи Alibaba ёки историяи Nike ёки Uber ёки мисол Jet любой Nokia Google Coca-Cola, McDonald's, Zara дидед инҷи ба ман ҳамин хел ҷамъ кардаги чизи беҳтарин ки кадом одаме ки мехоҳад ки реалне бизнесмени бақувват бошад инҷи ба библиотеки бақувваттарин ман ҷамъ кардаги ҳамин шумо дигар давлатҳо ба касте мебинед Nestle ҳамин компания дунёян ку Starbucks ҳамино чӣ хеле шудаги вақте ки ина шумо хунед Ferrari, Nokia манин и так далее вақти Coca-Cola шумо вақте ки ина меомӯзед шумо стратегияи ҳаминоя мефаҳмед як та бор хондед, 2 бор хондед, 3 бор хондед, 20 та ҳамин хел китоб хонед, ман бовари комил дорам ки вақте ки 20 та ҳамин хел история омӯхтед, фаҳмиши сари шумо пайдо мешавад ки ҳамино ҳамин компаниёшон чӣ хел сохтагӣ ҳастанд, чӣ хел ҳамино ҳамин бизнесҳоя сохтагӣ ҳастанд. То есть ҳамин бизнес кадом қадамҳо зада гузаштагӣ аст, кадом хатоиҳоя кардааст, кадом ашибкаҳоя кардагӣ аст. Шумо ина мебинед. дарони ин бизнеса ки 20 таша ки омӯхтед майнаи сари шумо сахт расширят карда шумо мебинед ки ино мировии компания ку дуруст ино ки мировии компания ҳастанд шумо мефаҳмед ки чӣ хел мировой бизнеса ният карда план кашида аста аста ҳамуна сохтанатон аввал ҳамин пайдо мешадин ин ҳамин пайдо мешад фаҳмишатон хоб 20 та ҳамин китоб хондан 20 та таърихи история биография успешни компанияҳо хонданатон дар кор ин алгоритм шумо ба беҳад зарур баъд аз ин шумо чизе сар мекунед таги 20 дига китоб дар бораи маркетинг мехонед 20 та якта дута не 20 та китоб дар бораи маркетинг хонданатон дар кор мана мисол китобҳое ки дар маркетинг беҳад шумо ба зарур мекунанд маркетинг без бюджет 100 способи бо маркетинг мани аун тараф ҳамин бисёр китобҳо аст ман аун тараф мегузарам бо шумо боз нишон медиҳам бисёр китобҳои хуб дорем о маркетинг ба ақаллан шумо бояд ҳаракат карданатон дар коре ки таги намин 20 та китоб барои маркетинг хонданатон беҳад зарур китобе ки шумо дар бораи маркетинг мехонед маркетинг на 100 ҳамин китобҳои игр мана ёбед бисёраша хонед дидед фалетова корова целевая аудитория и так далее вақте ки шумо дар бораи маркетинг китоб мехонед шумо мефаҳмед ки клиенти шумо кия барои ки шумо кор карда истодед ин беҳад зарур ки шумо ин китобҳо хонед ақаллан 20 та китоб хонед дар бораи маркетинг 20 та натони ақаллан 5 та 10 та хонед 5 та 10 та ки хондед дар бораи маркетинг шумо фаҳмишатон чотка пайдо мешавад ки любой ҳамин маҳсулот ба любой продукт ба чӣ хел бизнесаша сохтан то есть чӣ хел бозораша сохтана шумо ба аз ҳамин 10 та китоб 20 та китоб ҳар якташ 5 таги фикри хуб саратон бамонад достаточно 5 таги фикри хуб аз 10 та китоб 50 та фикри хуб мемонад саратон ба ин аз 20 та китоб 100 та фикри хуб мемонад ин бемалол ёрдам мекунад ки шумо бизнесо сохтан тоед маркетинг чи ай маркетинг выявление потребности, то есть фаҳмидани бозор, фаҳмидани проблеми потребитель. Целевая аудитория мегиред. Баъд аз ин омӯзед китоби тайм менеджмент. Чӣ хел управление вақта чӣ хел управлят кардан дар кор. Вақта ёд гирифтан дар кор управляташа. Вақте ки шумо вақта ёд гирифтед чӣ хел вақта управляташа манин чизоша ин беҳад шумо ба ёрдам мекунад. Баъд китобҳо хунед ақаллан 5 та китоб хунед нисбати лидерства.
чиба ки шумо гирдатун ба одамои дуруста ҷамъ кардунатун дар кор, чиба ки одамои хуба ҷамъ карданатун кор, ақаллан 5 китоб лидерства ба хонданатун дар кор. Ман рекомендовать мекунам китоби ҳаме китобҳои Стивен Кове, 7 навыков высокоэффективных людей и так далее. Тамоми китобҳои Стивен Кове обязательно ёфтахонетон. Ин беҳтарин китобҳое ки шумо ба беҳад ёрдам мекунам бачаҳо. Вақте ки ин китобҳои шумо хондед, китобҳои Стивен Кове, ман ин дигар китобҳо устози ман Стивен Кове, ман омӯхтагӣ, ман хондагӣ ва беҳтарин китобҳо дорад Стивен Кове. Вақте ки ин чизҳои шумо хондед, лидерство як ин Стивен Кове бу дигарошам хонед. Ва агар ки шумо ҳамин ақаллан 5 китоб лидерство бахонед, ага бисёр харизм лидера Гандап аст, китоби хуб дорад, дигар китобҳо аст барои лидерство. Вақте ки ин китобҳо шумо ақаллан 5 хондед лидерство ба даронатон ба қувват мешавад. От хорошего к великому, ман ин китобҳо хондед. Компании, которые стали велики, ман ин китобҳо ёфта хонедон. Ин беҳад китобҳои ба қувваттарине ки дунё ба мардум ба ёрдам кардан. Шумо ба ёрдам намекунад ме. Ҳама ба ёрдам кард, шумо ба ёрдам мекунад. Дальше омада ақаллан 5 китоб хонед переговор ба. Ёд гиред ки ақаллан 5 китоб хонед барои чӣ хел переговора бурдан. Ёд гирифтан дар кор, чӣ хел переговора бурдан. Переговора бурдан ҳам ту тахминӣ намешавад ки ҳаёти шумо ба. Ва чӣ хел переговора бурдан ёд гирифтан дар кор. Ақаллан 5 китоб хонед дар бораи ведени переговоров. Чиба ки ҳаме коре ки шумо мекунед, одам қатъӣ мекунед. Худатун тоқа муваффақ шудан наметавонед. Одам якта худаш тоқа ҳеҷ кор кардан наметавонад. Шумо вақте ки переговоре мебаред кун, мана нигоҳ кунед, одам кай ба пул кор мекунад? Вақте ки кора мекунад ё ки вақте ки переговор мебарад. Мана мисол гӯям, шумо мана ҳамин здания ремонт кардестуд ё ки ҳамин як 10 этажа здания месозед. Шумо бисёратон строительный кор карданед. 10 этажа здания месозед. Представить кунед, накун кадом вақт ба пул кор мекунед? Ҳамон 15 минут ё 20 минуте ки переговор мебаред. Ҳамон 15 минут вақте ки шумо переговор мебаред, ҳамин асоси вақтай. Ҳамин чизи асоситарин вақтай 15 минуте ки переговор мебаред шумо. А дига мана ин 2 сол ба мумкин бад ин здания месозед шумо. Вы будете делать, о чем договорились. Ин чӣ гуфта гап? Шумо ҳамон коре мекунед ки вақт муддати переговор ба дар бораи чӣ гапзанон кардед. Барои ҳамон ақаллан 5 китоб переговор ба ёд гиред. Переговор ба выигрыш будана ёд гиред. Вы зарабатываете, когда умеете договариваться. То есть шумо пул кор мекунед ҳамон вақте ки переговор бурдан метоед, суҳбат кардан метоед. Чиба ки ҳама чизи асоситарин ҳаминай. Баъд дигар дальше уже контроле выполнения ҳамон результат, то есть ҳамон исполнение, амалӣ гардондани аз чӣ гапзанон кардед дар бораи ҳавай. Баъд аз ин чӣ кор кардантун дар кор? Ақаллан шумо чӣ хеле кардан 5 ё 10 китоб дар бораи продажа меомӯзед. Продажа основная чӣ? Барое ки бизнеси шумо пеш баравад, продажа. То продажа ёд нагиред, шумо ягон вақт бизнесмен шудан наметавонед. Ақаллан 5 китоб мехонед дар бораи продажа. Ин камаш ба. Ман 20 мегуфтам. Ман хондаги як 50 мехонед камаш ба 20 китоб. Ин беҳад зарурай. Вақте ки шумо хондед, майнаи саратон пурра мешавад, шумо мефаҳмед ки чӣ хел бизнеса сохтана, чӣ хел бизнеса кардан. Продажа. Беҳад зарур ки шумо продажа ёд гиред. Вақте ки продажа хондед, пухтакор шудед, фаҳмишатон пурра шуд, осонтун аст кора бурдантон. Осонтон мешавад маҳсулотатона презентатсия кардан, маҳсулотатона фурӯхтан, маҳсулотона бозоргир кардан, пешниҳод карда пеш бибурдан. Ин беҳад зарур. Баъд аз ин ақаллан 5 ё 6 мехонед мана ин китоб дар бораи стратегия. Чӣ хел? Ман мехоҳам ки беҳад ки мана ин китобҳо шумо омӯзед. Ёбед переход голубого океана, стратегия голубой океан, мана ин сила воли, мана ин китобҳое ки мисол дар бораи стратегия, стратегический менеджмент по Котлеру, мана иноа шумо ёфта хондантон дар кор. Стратегия, медонед стратегия чӣ гуфта гапа? Стратегия способности шумо зиёд мекунад ки сарфи назар чӣ хел ресурс шумо доред ё надоред, ҳамон ресурси камқати чизи калона ба даст овардан тоед. Барои муваффақ шудан стратегия ба қувват дар кор. Стратегически плани ҳаётатон буданаш дар кор. На ин ки танҳо чизҳои вай. Дальше мехонед дар бораи менеҷмент. Шумо бояд ки управленец шавед. Чӣ хеле управлят кардан. Менеҷмент яке аз соҳаи асосие ки ба шумо сахт ёрдам мекунад. Мана менеҷмент. Мана дидед? Жесткий менеҷмент. Мана разные направлениҳои менеҷмент мо дорем. Ёфта омада обязательном порядке дар бораи менеҷмент хундан дар кор. Чӣ хел идеальный руководитель будан дар кор. Идеальный руководитель ҳамон вақте шудан метавонед ки мана команди бақуввата сохтан тоед.
Стивен Коби ва Адизис Исхақ Адизис меёбед инҷиба ҳаст идеалный руководитель мехунед ин китоба беҳад зарур баъд шумо пеш барафта метавонед ба ғайр аз ин чизо барое ки философияи ҳаёти шумо бақувват бошад философияи илми шумо бақувват бошад ин чизо манен дар бораи лидерство манен чизо бисёртар бо китоб мехунед дар бораи духовност одамо гум мекунад ки бизнес как будто просто инҷа харидам унҷа фурӯхтам не инҷа мегирам унҷа метиҳам не бизнес ин хел нест бизнес ин як чизе ҳаст ки шахсияти бақувват бизнес кардан метавонад ҳаме одам бизнес кардан наметавонад ҳаме одам бизнесмен шудан наметавонад нигоҳ кунед я зарабатывание денег это талант сохранение денег это богатство управление денег это искусство пула кор карданаш барои ин талант даркор ҳунар даркор таланти бақувват дошта бошед пула кор кардан метавонед анаку нигоҳ кунед ва я пула саришта карда доштан шумо сарватманд мешавед сарватманди бақувват мешавед не ки пула управлят кардан ин аҳама искусствои бақувваттаринае одамо гумон мекунанд ки культура искусство то есть маърифат ин яке фақат шерхунӣ рақс кардан картинка рисоват кардан ҳамин ба бошад худе ки нақш мондан одамо ин хел гумон мекунанд не бизнес яке аз ҳамин маърифати баландтарин ҳисоб меравад чи ба ҳар як хатое ки мекунед як галарас бой метиҳед мисол ман ҳамин рӯз хато рақс кардам ҳеҷ гап не паго бо сарнам рақс мекунам ё ки хато шеър хондам ё ки як майлаш як нақш кашидам картинкам ба хато шуд бовай ман дигаргун кардан метавонам не ки вақте ки бизнес ба якта дута хато кардед миллион доллар потери мешаваду 2 сол 3 сол ақим меред умратун ақим мерад ва бо гардунда ҷобаҷо кардан хеле вақт мерад барои нама қадар баъд аз ин обязательном порядке як 20 ман ҳамин хел история мехонем ман ҳамин одамое ки таърих ба номаша мондан тавонист ин Стив Ҷобс ме тип мисол Ҷеки Чан ме ин Уоррен Баффет ме нигоҳ кунед Тесла ҳамин мардум таърих мешиносад ин мардума барои чӣ ма ҳамин хел библиотека сохтагӣ ҳамин хел чӣ гум ҷое сохтагӣ ки барои мардуми мо даступни чӣ боша барои халқи мо чиба ки ҳамин алгоритма ман фаҳмидам агар ки шумо ҳамин аз рӯи гуфтагӣ маслиҳати ман додагӣ кор кунеду ҳар як чизе ки ман гуфтам ҳамон ба нигоҳ карда кор кунед коратон хеле пеш мерад бизнесатон хеле пеш мерад ана ҳаст направление дар бораи селски хозяйство ман инҷа якчанд ин кам будааст ростига мо озина бо ҷамъ карда истодем аста ҷамъ мекунем месозем ёфта истодем карда истодем ба бораи инам гуфта месозем ба ман инҷа ҳаст ҳама классикои мо аст инҷа ба ҳозир дар бораи тамоми китобҳое ки барои студентҳо зарур аст ман месозам иншоаллоҳ ҳамин маҳсулоте ки мисол барои халқи мо беҳад зарурӣ дорад ваёя месозем мо барои студентҳо мо барои манен ваё мо манен фуруғи субҳи донӣ китоб аст тамоми ҳамон чизое ки инҷа як 50 китоб ҳамон навравне манен мисол направление ки ҳозир тамоми халқи мо беҳад хонда ҳамон олимпиада ба участвовать карда истодасу баъд манен классикои мо хонда истодасу мисол манен Мавлоно Румиё Шоҳномаю ин дигар классикои худомо барои фарҳанги худамо бақувват кардан ин беҳад китобҳои бузургам бовар кунед ман ҳамин Мавлавия як ғазалаша хонед ё ду ғазалаша як сели тренингай бовар кунед ана ман гумон мекунам ки ҳар як офис ба ҳамин майда ақаллан ҳамин китобҳои классикои мо буданаш дар кор ҳар як офис ба ақаллан 10 20 китоб ки ҳавай корпоративни библиотека барен ки ҳамон мардуми офисатон хондан гирад вақте ки мактаби миёна ба мо мехонем ин чиза бисёраша хотира мо мебурад ку бисёраша хотираи мо мебурад намемонад хотира мо ба бисёраша хотираи мо мебурад калон ки мешем не ки ана вақте ки шумо ҳамина дар офисатон 10-20 ҳамин китобҳо мемонеду шумо доимо худатону командатон ҳамаш хонда мегирад доимо хонда гашта мегирад хеле ин шумо ба фоидаи калон мебиёрад мана шумо тавоноше бизнесмени бақувват шед ки мо ин гӯша ба сурати шумо занем мо инҷа фақат чемпионои одамое ки мисол Тоҷикистона дунё ба маъруфӣ кардагӣ ҳастанд муаррифӣ карданд ҳаминҷа суратҳошона задагӣ ҳастем мондагӣ ҳастем баъзе суратҳои инҷа устозҳои ман ҳастанд агар ки шумо омадед хонаи донишба мисол дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед омадед хонаи донишба инҷа ба чӣ мешавад инҷа проектор мешавад ҳар ҳафта ҳамин як ҳафта 7 рӯз аст вай тақсим шудагӣ ҳамин як ҳафта тақсим шудагӣ ваёшқате рӯз ба рӯз
дарсҳои наваш аст, рӯз ба рӯз чизҳои хубаш аст, рӯз ба рӯз ман дидед бачаҳо омадан шишта мехонанд меранд, ин бисёр хеле хуб аст, бовар кунед ҳавасам мебиёд. Ин номаш хонаи дониш, дар ҳақиқат худа хона ба ҳис мекунӣ, як хонае ки ҷои ҳавасмандия, ҷои дилпуррагия, ҷои ба мақсад расиданай. барои ҳамо ҳамватанони азизи гиромӣ аин баҳра баред. Агар шумо берун аз Тоҷикистон ҳастед, ҳаракат кунед ки дар дигар библиотекаҳо равед, ҳамин чизҳо ёбед, хонед, аз рӯи ҳамин алгоритми ман гуфтагӣ хонед. Китобҳои ман бошад, китобҳои мана ёфта дастрас карда хонедтон, аз стратегия мишлени богатии бедни сар кунед, то есть тарзи фикрони мардуми сарватманд камбағал. Баъд мондагиша аста-аста ҳамин хел хонда буред. дар ин ҷо ҳар ҳафта мисол рӯзи фарҳангӣ мешавад. Ин чӣ гуфтаи гап? Мисол шумо ҳавасе хондан доред, ҳавасе шеърнависӣ доред, ҳавасе китобнависӣ доред, шумо метавонед ки китобатон омода ҳаминҷо муаррифӣ кунед. Аста-аста инҷи ба площадкаҳои мо одам бисёр шуда истодааст, худо бо шукр. Халқ шумо мешиносад, халқ шумо мефаҳмад. Мана мисол гӯем ана вай ба як рӯз мешавад, ҳар ҳафта як рӯз мисол инҷи ба обсуждение ҳамо отдельни направлениҳо мешавад. Шумо метавонед ки баъд вай мо бинед, странички мо ба соцсети ба ки имрӯз обсуждение мисол хонаи дониш, ман ҳозир ман 102 ба ҳастам, пеши вай ба 102 микрорайон, ман наздики университети забонҳо наздики ҳамин ба ҳастем, ман аз ҳамин дилфинерия наздиктар ба ҳаст, ҳамин ҷо ба ҳастем. Мисол шумо мебинед ки мисол странички мо ба кадом рӯз ба куҷо ба кадом обсуждение чиз рафта истад. Мумкин инҷи ба обсуждение маркетинг рафтанай, дигар ҷо дига обсуждение дар бораи HR рафтанай, дигар ҷо дига обсуждение дар бораи чӣ хел ферма сохтанай. Шумо вақте ҳар ҳафта ҳар хел направлениҳо ба ҳамин хел обсуждение таҷрибаи корӣ мешавад. Шогирдҳои ман омада ҳаминҷо баромад карда таҷрибаи кори нақлошро мегӯянд. Сарфи назар инҷо одам бисёр аст, кам аст, бо нақл кардан мегирад таҷрибаи кори мо аста-аста мехоҳем ки ҳамин таҷрибаи коре ки халқи мо дорад аста-аста фаҳмонда расонем ҳамон шогирдҳомо бизнесменое ки бақувват ҳастанд ва расонем халқи оддӣ ба. Баъд дигар направление ки инҷи ба ҳаст ин играи деньги ва чӣ хел ва игра қати бозӣ кардан, чӣ хел таҷрибаи корӣ гирифтан арзонтар. Чим рафта магазин кушеду банкрот шеду, баъд фаҳмед қимат мефурӯяд, ки раведу боғ кунед, ё ки раведу строительный магазин кушед, ё ки ягон детский сад кушеду бои тиед, баъд фаҳмед ки ина кардан дар кор набудааст, қиматто мефурад кун. Барои лӯши беҳтари хубтараш ва ҳава ҳамон игра ба бозӣ карда гирифта бинед, як бор санҷиш кунед худатона, фаҳмед ки ҳамин кор мешавад ё не, вай беҳтар ку, вай хубтар ку, дуруст? ҳамин хел кунед, хеле хуб мебиёд. ана ин чизе ки ба шумо гуфтанӣ доштам, ҳамватони азизу гиромӣ, ҳамватони муҳтарам. Ман комментариҳо бисёраша хондам, хеле хурсанд шудам. Дар таги комментариҳо ҳамаотон бисёртаротон уже навистед ки камтар мишленатон дига шуда истодааст, камтар пул ҷамъ карда истодед. Ин хеле хуб ку. нигоҳ кунед, натиҷа аз касе навистааст ки агар ки ҳамин хел рафтан гирад, ҳама пулдор мешавад. шумо бовар кунед, ҳозир наф сар кардед. шумо бояд ки баъд аз 5 сол чӣ хел буданатона майнесратон бинед. хоб ҳозир шумо наф сар кардед. ҳамаги шумо мана 15 дарс гӯш кардед, ин 16. анаку мана алгоритме ки ҳозир ман нишон додам ку, чандта китоба мехонед, чандта вай, ҳамин алгоритм ба шумо бояд ки параллелна кардантун дар кор. аз дарсҳои оянда ки ман дар бораи бизнес гап мезанам, шумо ин китобҳои ман гуфтагӣ ки хонда рафтан гирифтед, ҳамин направление қатъи направление ба худо хар мебинед ки баъд аз 1 сол ба ё 2 сол ба шумо мумкин ки ҳамин мисол ман гуфтам 10 та ин хел китоб хон, 5 та он хел китоб хон гуфтам ку, ҳо биография нишон дам ку, ақаллан 20 та биография хондантун дар кор. биография 20 та ҳамин успешни мардуме ки дунёгир шудагӣ, тарих ба мондагӣ хонданатун дар кор. вақте ки шумо аз рӯи ҳамин алгоритми ман гуфтагӣ, ман шумо бозӣ алгоритмаша нишон додам. ҳамин дарсам ба ки шумо параллелна оянда ман вақте ки дар бораи бизнес гап мезанам, шумо ҳамин гуфтагиҳо мана карда рафтан гиред. ина шумо карда рафтан ки гирифтед, худатон ино шумо бо таҳкурсӣ мешавад. вақте ки ман техник уже сар мекунам дар бораи бизнес, ҳар якта шак ба шак гуфта наша, ино шумо ба ёрдам кардан мегирад, тезтар ба мақсад рафта расида мешавад. мақсади асосии мо, халқи мо ба ёрдам кардан, халқи мо соҳибил мешавад, ба фаҳм шавад, пулдор шавад. баъд мехоҳам ки 5-6 та комментариҳое ки поёни вай ба нависитагӣ ҳастетун, ваёбам як шарҳ диҳам. хубашам ҳаст, гандашам ҳаст. Конечно, якта немта серавно пайдо мешавад, вай ки ганда мегӯяд. як бародарамо навистиянд ки ин гапҳоя мо ҳамин 35 миллион аҳолии Ӯзбекистон бошад, 34 миллиону 500 ҳазораш медонад. агар ки ҳамин хел мебад, чӣ бад ранги Ӯзбекистонам мардумаш ранги тоҷикои мо марди коре дар Россия.
برادر عزیزم این فکرتون خطا. شما لوشی گپای من گوش کنید. ممکن که یک تا نیم تایی که شما من گوش میکنید، شما که سال بیزنسمن هستید یا سال درآمد دارید، شما گمان میکنید که همه خلق همه خلای. نه برادرای من از پایون سر کرده استودیو موزه. شما حاضر بیزنسمن خوبتر باشید، درسای بیزنس من برافته گوش کنید یک بار، بعد گپ میزنیم. مالا پیش من با بیزنسمن میاد که 20 سال 25 سال تجربه کل دارد. بعد 2 درس یا 3 درس میگفت معلم من گمان میکردم که بیزنسمن بودم. حاضر من خوندم در کار بودم. برای همون برادر عزیزم خونید بهتر. من بسیار درس دادم. ازبکستان رفته درس دادم که من دیدم که برای همون این فکرتون خطا آموزید. یک برادر ما گفتن که سید مراد خطا گفتید نسبت стоимости акций وای مایکروسافت گپ شما راست. من این خطا اصلاح میکنم چون که من همین چیز شاگردم جمع میکند که من همه وقتم نیست. من میگم شاگردم جمع میکنن همون اینفورماسیا недостоверный источник جمع کرده است. با فکرم مقصد من این نیست. مقصد من که مثلا شما самое главное چیز فکر کنید. самое главное итоги идея فهمید. итоги صرف نظر وای عکس مایکروسافت مثال گویم ممکن که همون روی من گفتگی همه قیمت نشده است. ممکن کمتر قیمت شده است. ممکن زیادتر شده است. این самое главное نه. самое главное ایده قپیده گیرید که اگر که همین امروز شما کمک پسنداز کنید همون پسنداز شما با سرچشمه کپیتال شدن میتواند. مقصد ما اینه. من آینده با من دیدین منم خطایی میکنم. میت نرمال نه. من آینده با شاگردام یک تاش ببینید 10 تاش با یاردمچیام با وظیفه دارم میکنم که کافته یا بعد چی کند که چون که من خودم همه چی اسپید نمیکنم که کار من خیلی بسیاره. همه چی من اسپید کردن نمیتونم. برای همون این چیزا من با اینفورماسیا منم شما من به یاردم کردید. رحمت کلانین سویتی دادگیتون با. برای همون برادر عزیز و مهربان انامین الگوریتمی که امروز من نقل کرده گفتم همش برای تکرسی شما است که در درس‌های آینده نتیجه کلان گرفتن توانید. وقتی که من روی همین الگوریتم من گفتم که کتاب خوندن میگرفتید چی پیدا میشه؟ نگاه کنید. وقتی که شما 20 کمپانی خوندید میفهمید ها وقتش به همونا ما میخیل بود است. هر یک 20 направление وای که خوندید آستا نقشه آینده بیزنس شما در سرتون پیدا میشد. نقشه آینده بیزنستون در معنی سر شما جا میگیرد. هوایی که پیدا شد все. دلش دیگه کار درجه عالیش قطع رفتن میگیرد. همه پرابلم آدم‌ها همین که یا خودش به باور نمیکنن یا که نقشه حیاتی ندارد. پرابلم آدم‌ها من این نقشه حیاتی ندارد. برای همون شما باید که پرسیده خودتون ماندگی عمرتون چی به صرف کردن هستید؟ آینده عمرتون چی به صرف کردن هستید؟ این سوال بسیارتر خودتون با داده اون با جوابش شما یافته نفستنتون در کار. هموطنان عزیز و گرامی مقصد اساسی من با زبان تاجیکی برآمد کرده استودیومو همین گپامو همین حوزه کاری که کرده استودیم وقت ما صرف کرده استودیم که درون شما اقلا 10% شما شخص معتبر شد، شخص توانا شوید، ملت معرفی کنید در تمام دنیا. ما باید ملت سازیم. ما باید که در حقیقت شخصیت سازیم. مقصد اساسی ما این. فهمیدید؟ علارش نکنید همه چیزا. دین با جای خودش نمازخوانی کنید، قرآن خوانی کنید. نگاه کنید برادر عزیزم من نمیفهمم چرا حاضرم همین خلق ما همین خیلی شده موندگی. یک چیزشه آدما کیهان با برآمدنن، آدما تکنولوژی ساختنن. ما حاضرم شیرخوانی کرده گشتیم. ما حاضرم سوالایی که میتین همین بعضی همون داملا با سوالام که میتین ریشه چند قدر درازش موندن در کار تحقیقات نماز خونم یا به تحقیق خونم یا که یک سوالایی که حیات اوی به ممکن یگون تاثیر نبیارد. یک سوالی که حیات اوی به کلا دیگرگونی ممکن نبیارد. همون سوالم که تیت یک سوالی تیت که همون علما یک مسئله خوب تونتیان که هوا بهره بر باشید که زندگیتون به دیگرگونی سازید. مقصد اساسی من اینه. هموطنان عزیزم برای همه قدر چقدر خلق تواناشه خلق علمدار شد آسان از زندگی کردن. قبط دولت ما با استاده دولت کار کرده مهنت کرده خلق و دولت یک جا کرده پیش به رفتن میگیره. همین کار کردن ما در کار. خلق ما هم مسافری جمع کردن در کار. وقتی که این کتابی گفتگی من خوندید با مؤسسه تا نشون میدم بیزنس و هر خیل بیزنس مدلشه.
як бизнесое ки ҳаст ки шумо фақат мана мисол ҳозир шумо кафе кушед фақат худатон даромад мегиред ё ки мороженое фурӯшед фақат худатон даромад мегиред ё ки равед сартурошхона кушед худатон даромад мегиред. Ин як модели бизнес ки мисол шумо ҷои кор месозед 10-та 20-та 50-та 100-та даромадаша худатон мегиред. Неки ҳаст бизнес моделое ки халқа пулдор мекунад. Ман ҳозир ҳамонҳо ба кор карда истодиам. Ҳамон бизнес моделое ки як точка прорив шудан тод. То есть як корхонае созам ки як чизе кунем ки миллион одамо соҳиби кор шавад. Ман ин фикраш бастам. Ман ин корро карда истодиам. Аста-аста ҳамин хел бизнес моделҳоам пайдо мешавад. Ман аста-аста ҳамон мефаҳмонам шумо ба чӣ кор кардан дар кора. Хуб, ҳамватони азизи гиромӣ, ман хушбахтам ки халқи мо имрӯз китобхонӣ ба сар кард. Боварӣ комил дорам ки баъд аз як муддати кӯтоҳ, як 5 сола ё 10 сола ба шумо Тоҷикистон биед, ага Тоҷикистона намешиносед. Бовар кунед ина. Дар амони Худованд.